дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ба тибби тоҷик дар самти ташхис ва табобат 62 навгонӣ ворид гардид. тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон босамар бошад. клиникаи сайёр ба беморон машварат медиҳад. дар деҳаи дашт бинои нави мактаб бунёд карда шуд. дар шаҳри душанбе нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ баргузор мегардад. ба дастаи истиқлоли душанбе аз булғористону австралия ва италия бозингарони нав шомил гардиданд. дар 6 моҳҳои аввали соли равон дар муассисаҳои тандурустии кишвар 62 навгонӣ аз ҷумла 27 адад дар самти ташхис ва 35 адад дар самти табобат ворид карда шуд. иттилоъ дод вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат зимни нишасти матбуотӣ. ба иттилои вазир, навгониҳои ба самти ташхис ворид шуда бемориҳои саратон, меъдаю рӯда, пайвандсозии узвҳо, бемории дилу рагҳо, бемориҳои пӯст ва дар самти табобат ҷарроҳиҳои дилу рагҳо, сутунмӯҳра, пайвандсозии узвҳои инсон, бемориҳои меъдаю рӯда ва саратон, ҷарроҳиҳои қафаси сина, абдоминалӣ, рентген эндоваскулярӣ ва чашмро дар бар мегирад. ҳамчунин иброз гардид, ки дар 6 моҳҳои соли ҷорӣ 139 нафар амалиёти ҷарроҳии пайвандсозии узвҳо гузаронида шуданд. дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва супоришҳои раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷаласаи шӯрои мутобиқсозии методии оид ба таълим ва тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандони назди раиси шаҳри Панҷакент масъалаҳои муҳим мавриди баррасӣ қарор гирифт. оид ба баррасии вазъи ҷинояткории ҳолатҳои гароиш ба ақидаю ҳаракатҳои экстремистию террористӣ, ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, иҷрои ҳатмии муқаррароти қонунгузориҳо оид ба масъулият барои таълиму тарбия кӯдак, танзими ҷашну маросим ва барномаҳо оид ба таълим ва тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон, пешгирии гароиш ба ақоиди ифродӣ, истифодаи босамар аз васоити чопӣ ва электронӣ дар тарбияи ҳуқуқӣ ва вокуниши сареъ ба ақоиди ифродӣ ва душманона нисбат ба давлат, тавсеяи корҳои тарғиботӣ дар байни аҳолӣ вазифагузориҳо карда шуд. дар доираи лоиҳаи клиникаи сайёри тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Бонки Осиёи рушд, гурӯҳи мутахассисони тиб дар деҳаи ғойсари ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Шералӣ ба қабулу ташхиси беморон оғоз намудааст. зимни бозидии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз қароргоҳи клиникаи сайёр иттилоъ дода шуд, ки он бо ҳама таҷҳизоти тиббии сайёр муҷаҳҳаз буда ба бемороне, ки дар қайди марказҳои саломатӣ ҳастанд ва ё ба клиника муроҷиат мекунанд, аз ҷониби духтурони амрози дил, чашм, занона, лор ва духтури оилавӣ машварат дода аз ташхиси тиббӣ гузаронида мешаванд. ҳамаи хидматрасонии тиббии клиникаи сайёр ройгон мебошад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва саҳмгузории соҳибкорон, инчунин сокинони деҳаи дашти ҷамоати деҳоти Сӯйчина, ҳоло инҷо сохтмони бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 69, ки дорои 14 синфхона ва дигар утоқи ёрирасон барои 672 хонанда дар ду баст аст, дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. зимни бозидии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода гуфта шуд, ки дар бино корҳои асосии сохтмонӣ анҷом ёфта, ҳоло ороиши синфхонаҳо ва намои берунаи бино идома меёбад. бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои нав, масъалаи норасоии синфхона дар таълимгоҳ пурра ҳалли худро меёбад. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти кишвар нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ баргузор мегардад. тавре аз Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ Тоҷикистон хабар доданд, чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ аз 28 то 31 август баргузор гардида, дар он варзишгарони зиёда аз 60 давлати ҷаҳон иштирок мекунанд. мақсад аз баргузории мусобиқа ташвиқу тарғиби гӯштини миллӣ дар арзаи ҷаҳон, таъмини оммавияти варзиш дар мамлакат, мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқат байни варзишгарони давлатҳо, ҷалби ҷавонон ба ин намуди варзиш, ҳавасмандгардонии онҳо ва муаррифии паҳлавонон дар арзаи байналмилалӣ мебошад. дастаи футболи истиқлоли шаҳри Душанбе хатти ҳимояро бо бозингарони австралиягӣ Мэттю Миллер мустаҳкам намуд. Мэттю Миллер, ки аввалин бозингар аз Австралия дар ҳайати дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад, 27 сола буда тарбият гирифтаи клуби футболи Мелбурн Сити мебошад. муҳлати шартномаи меҳнатӣ бо футболбоз то охири мавсими имсол ба имзо расид. ҳамчунин ҳайати чемпиони Тоҷикистон дастаи футболи истиқлоли шаҳри Душанбе бо ҳамлагар аз Италия Франческо Марчиотто
овора гардид. Ин футболбоз шоми дирӯз ба даста ҳамроҳ гашта якумин тамринро дар ҳайати дастаи футболи Истиқлоли шаҳри Душанбе анҷом дод. Дастаи футболи Истиқлоли шаҳри Душанбе бо ҳамлагар аз Булғористон созишнома ба имзо расонид. Бо имзои созишномаи яксола дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе ба ҳайати худ ҳамлагар аз Булғористон Димитар Митковро ҳамроҳ намуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.